Алҳамдулиллаҳ вассалату вассаламу ала расулиллаҳи, аммо баъд. Шартҳои рӯза назди фуқаҳои мазҳаби ҳанафӣ се қисм аст. Қисми аввал шартҳои вуҷуби адо аст ва он дорои се шарт аст. Яъне ба шарте бар инсон рӯза фарз мешавад, ки дар ӯ ин се шарт вуҷуд дошта бошад. Якум, ислом, яъне мусалмон бошад. Пас бар ғайримусалмон рӯза фарз намешавад. Дуввум, ақл, яъне оқил бошад. Пас бар инсоне ки аз ақл бегона аст, яъне бар инсони девона, рӯза фарз намешавад. Саввум, булуғ, яъне ба балоғат расида бошад. Пас бар кӯдаки ноболиғ рӯза фарз намешавад. Қисмати дуввум шартҳои вуҷуби адо аст ва он дорои ду шарт аст. Яъне ба шарти анҷом ва адои рӯза лозим мешавад, ки ин ду шарт вуҷуд дошта бошад: яке сиҳативу саломатӣ, дигаре иқомат, яъне муқим ва дар ватан будан. Пас бар инсоне ки бемор ва ё дар сафар аст, рӯза гирифтан лозим намешавад. Барои онҳо иҷозат аст, ки рӯза нагиранд, вале баъд аз сиҳат шудан ва ба ватан баргаштан чанд рӯзе ки рӯза нагирифтаанд, қазои он рӯзҳоро бояд биёваранд. Ногуфта намонад, ки бо андак беморӣ набояд рӯзаро тарк кунад, балки тибқи машварати табиби моҳир ва мутахассиси фан, агар рӯза зарар мекарда бошад ё бемориашро зиёд мекарда бошад, дар ин сурат барои ӯ феълан анҷом ва адои рӯза лозим намешавад. Вале албатта баъд аз сиҳат шудан чанд рӯзе ки аз Рамазон фавт шудааст, қазои он рӯзҳоро бояд биёварад. Қисмати саввум шартҳои вуҷуби сиҳати адо аст ва он ҳам дорои ду шарт аст. Яъне чӣ? Яъне барои саҳеҳ ва дуруст шудани рӯза ду шарт аст: яке покӣ аз ҳайзу нифос, дигаре нияти рӯза. Зан агар дар ҳолати ҳайз, яъне одати моҳиёна, ва ё дар ҳолати нифос, яъне ҳолати баъд аз таваллуд то 40 рӯз ё тибқи одат, агар дар чунин ҳолат бошад, рӯза гирифтани ӯ саҳеҳ намешавад. Ҳамчунин агар касе ки бенияти рӯза рӯза бидорад, рӯзааш саҳеҳ намешавад. Бародарон ва хоҳарони азиз, дар ин мавзӯъ агар нофаҳмиҳое бошад, албатта аз олимони дин ва шахсоне ки аз ин масоил огаҳӣ доранд, бипурсед ва масоили рӯзаро бештару бештар бифаҳмед. Вассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу.